21 августи соли 2024 дар доираи сафари давлатӣ президенти ҷумҳурии Қазоқистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе форуми сармоягузории Тоҷикистон ва Қазоқистон баргузор гардид. Дар чорабинии мазкур муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳоким Холиқзода, муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Роман Скляр, роҳбарияти вазоратҳои рушди иқтисод ва савдо, саноат ва технологияҳои нав, кишоварзӣ, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, намояндагони ниҳодҳои давлатии ҷумҳурии Қазоқистон, соҳибкорони ҳарду кишвар иштирок намуданд. Иштироккунандагон баргузории чунин форумҳоро дар рушди иқтисодии ҳарду кишвар муҳим арзёбӣ намуданд. дар ҳақиқат чунин чорабиниҳо яке аз омилҳои пешрафти иқтисоди миллӣ аст, чунки сармоягузорӣ яке аз мумкин локомотивҳои асосии пешрафти соҳибкорӣ бошад. имкониятҳои инвестисионӣ ки бо имкониятҳои рақамикунонӣ ва стратегияҳои рақамикунонӣ пайваста аст ва дар ҳамин самт мо метавонистем аз ҷумҳурии бародари Қазоқистон як ибрат гирем, тавонем бо пешрафтҳои онҳо шинос шавем ва дар нишастҳои мустақим тавонем самтҳои нави ҳамкории дутарафаи мустақимро пеш барем. аз ҳамин назар мо ҳам боварӣ дорем ки имрӯз мо метавонем бо яке аз марказҳои технологии Қазоқистон Астана ҳаб шинос шавем ва то қадри имкон тавонем бо якдигар ҳамкории зичро пайдо кунем ва дар оянда стартапҳои инноватсионии ватании худамонро аз рӯи моделе ки дар Астана ҳаб мо шинос ҳастем метавонем дар пешбурди рушди соҳибкории ватанӣ истифода барем. сатҳи дониш, фаҳмиш, тафаккури соҳибкориам баландтар шуд ва нуқтаи назари дигар рақобати дар бозори дохилӣ пайдо шуда ин ҳам бошад имконияти истифода бурдани технологияи нав ва пеш аз ҳама инноватсиониро ҳис мекунем ки дарк карда истодааст бизнеси мо ва ба ҳамин самт он равона мегардад. аз ҳамин нуқтаи назар мо боварӣ дорем ки сиёсати хиратмандонаи инноватсионии давлатии мо метавонад ана ҳамин имкониятҳои ҷалб кардани сармояҳое ки мустақим ба бизнес ба пешбурди рушди иқтисоди миллӣ ва рушди ҳамаи корхонаҳое ки ба ҳамин самт омода ҳастанд пайдо шаванд. дар форуми сармоягузории Тоҷикистону Қазоқистон масъалаҳои муҳими ҳамкории тиҷоративу сармоягузорӣ байни Тоҷикистон ва Қазоқистон, ҷалби сармояи Қазоқистон ба иқтисоди Тоҷикистон, ба роҳ мондан ва тавсеяи ҳамкорӣ байни доираҳои соҳибкории ҳарду давлат мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Меня зовут Ермек Капаринов, я являюсь руководителем группы компании ТО «Арамакс», Казахстан, город Алмата. Мы очень рады присутствовать в Душанбе, в солнечном Таджикистане, на дружеском форуме. Очень рады, что таджикская сторона понимает важность данных форумов, потому как Казахстан всегда был одним из крупных поставщиков в сфере поставок нефтепродуктов, сжиженного газа, а также в направлении поставок зерновых, масличных, бобовых культур и растительных масел. Меня зовут Шамганова Жанна Еркановна, я являюсь директором ТО «Мегамибром». Наша компания занимается поставками ферментных смесей. Мы улучшаем качество муки, так как Таджикистан – это наша братская страна. И традиционно таджикские мукомолы закупают зерно с Казахстана. Мы прекрасно разбираемся в лепешках, знаем требования к качеству вашего народа, поэтому мы предлагаем свои услуги в этом направлении, помочь вашим мукомолам поднять ваше качество на еще больший уровень. Благодарим за правительство Таджикистана и, конечно, и наше правительство за возможность такую, что мы можем встретиться с вами без каких-либо преград, напрямую. Благодарим таджикский народ за гостеприимство. Очень красивый у вас город и люди очень прекрасные. Будем ждать к нам тоже в гости.
форуми сармоягузории Тоҷикистону Қазоқистон дар ду панел сармоягузории мутақобила, роҳҳои нави ҳамкорӣ, инноватсия ва технологияҳои муосир манбаи имкониятҳои сармоягузорӣ баргузор гардид. Гуфта шуд, ки форуми мазкур ба тақвияти ҳамкориҳои сармоягузорӣ дар соҳаҳои воқеи иқтисодӣ аз қабили саноат, кишоварзӣ, сохтмон, сайёҳӣ, хизматрасонӣ, логистика, дорусозӣ ва ғайра заминаи воқеӣ мегузорад. Ҳамчунин дар форуми сармоягузории Тоҷикистону Қазоқистон вохӯриҳои дуҷонибаи соҳибкорони Тоҷикистон ва Қазоқистон дар қолаби соҳибкор бо соҳибкор ва бахши давлативу хусусии ҳарду давлат баргузор гардида, аз рӯи натиҷаҳои вохӯрии доираҳои соҳибкории Тоҷикистон ва Қазоқистон санадҳои ҳамкорӣ ба имзо расид.